ассалому алайкум ҳамаи меҳмоно аз дур наздик омада бародаре ки рӯз мо муина даъват кардем кадоми фаҳмид ай дигар штато омадем як бор дигар хушомаде миннатдор ба ҳамаи шумо раҳмати калон. хуб имрӯз чихе ки мебинед яке аз беҳтарин рӯзҳое аст ки аллакай варзишгарои мо дар амрико дар сатҳи баланд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунад. мо инҷо мо аз хубӣ калон кардем дар синни 18 солагӣ ба чемпиони ҷаҳон шид чихеле ки комбат самбо байҳои самбо ки ирӯз ҳабиб махачев ислам ки нишон додистанд ки байҳои самбо чай муин ду кара чемпиони ҷаҳонай чихел ҳунар кардем ва мо сафар ба амрико кардем. ман ба устод гуфтам устод ҳар чӣ қадаре ки мо дар инҷо меҳнат кардем ва вақте ки боз кори устода дидем рафтори устода дидем дисциплина мегӯям дисциплинаи устода дидем ман фикр кардам ки муинҷон дар хонаи худаш аст бо тими худаш пайдо кард тими кӯча. фақат мо умедвор ҳастем ки дар оянда муинҷона дар UFC бибинем. як бор дигар ташаккур мегӯям ба бародаре ки дастгирӣ кардан муинҷона пеш аз мусобиқа ана комронҷон барои муинҷон бо аз дигар гӯшу ноҳияҳои мақсад штат мо тоҷикистон ноҳия гуфтем штатое ки тоҷикое ки аслан тоҷикое ки дар лос анҷелес мардуми шамтуш буданд чихе муина балечикӣ мекунанд оли нестанд дар иҷа. хоб ҳазор раҳмат ба о касо мегӯям. умуман бародаро бо як бор дигар ба ҳама ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. мо агар ҳама каса якҷоя худо хоҳа сарҷам дар ҳамаи америка дар филаделфия ё дар нью-йорк якта толори варзишӣ ки ҳамин фарзандои моро ҳозир дар ҳамин зимина агар ки мо созем оянда пеш барем мо метавонем дар оянда 10-20 чемпиони UFC кунем. имрӯз чихе мегӯем дар бари муинҷон ду нафар бародараш ҳастанд ки дар рӯзҳои пастию баландии муин ки дар вақт весагонка весганяткунӣ спаринг партнёрш чихе мегӯям постоянно қадш ҳамчо акав додаранд ва як қарсаки дигар барои ҳамин ду бародар агар иҷозат боша мо ҳамун додармона файрод кунем ки вай муина ранги акав додаранд имрӯз якҷоя ҳарду ҳаракат кардистанд. имрӯз қадам ба UFC фаридунҷон фарзанди миллати тоҷик як қарсак ба